ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастанд. муроҷиат ба ҷавонмардои тоҷик ва ба мардуми дохили Тоҷикистон. хуб маро гӯш кунед. имрӯз дар Гурҷистон тамоми мардум ба по хестанд. мардуми тоҷик дар Англия пиёзчинӣ карда гаштанд. субҳоналлоҳ. аз ҳаққу ҳалоли худашон талаб доранд. Гурҷистоне ки як давлате ки на нефт дорад, на газ дорад, на барқ дорад. тамоми аҳолиашонро муҳайё карданд. ҳама чиз доранд. вале Тоҷикистон тамоми чиз дорад. мардуми бечора гази природния бомба мефаҳманд. ҳамон балонаша бурдааст бечора аз дар қимат пур кардааст овардасту мо газ дорем гуфта гаштем. ба ҳамин хотир ҳамватанони азиз, то мо ба ватан барнагардем, то ҷавонмардои тоҷик рафта сарҷамъ нашаванд, ин тӯдаи авбошро мо якбара кардан наметавонем. бояд тамоми ҷавонмардо ба ватан баргарданд. бояд ҳама шерони аллоҳ рафта падару модару зану фарзанду аҳлу байташонро ҳимоят кунанд ва ин тӯдаи авбошро мо равонем. иншоаллоҳ раҳмон ин золим рӯзи фирораш эмомалӣ шайтон хело наздик аст. ин роҳи гурезро гирифта истодааст ҳамватанони азиз, вале мо набояд монем ки ин фирор кунад. не ки ба кадом қабристоне ки фирор кунад мо инро гашта ба ватан бармегардонемаш. инро фаромӯш накунадем. бо тамоми ҷинояткорои наздику атрофашу гирду атрофашу хештабораш, ҳар инсоне ки ҷиноят кард, ҳар инсоне ки ин мардумро зулм кард, ҳар инсоне ки ин мардумро ғорат карду таҷовуз кард, ҳатман дар назди мардуми сарбаланди тоҷик ҷавоб хоҳад гуфт. инҳо ҳазорон модару хоҳари тоҷика таҷовуз кардагианд. ҳоле инҳо валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам рӯзи сарнагуниёшон фаро гирад. нигаҳ кунед, агар садҳо модару хоҳари тоҷик биромада ба оби чашм гирья кардан навор накунанд ки наздикои онҳоро, духтарои онҳоро, хоҳарои онҳоро ин тӯдаи авбош таҷовуз кардагианд, туф дар рӯз Муҳаммад Тағоев гӯянд. агар ҳамин рӯз фаро нарасад, иншоаллоҳ раҳмон ин рӯзон наздик аст. ин тӯдаи авбош ҳатман сарнагӯ мешаванд. баъд мефаҳмем, баъд бовар мекунем ки дар ҳақиқат ин мардакро мо чаро гӯш накардем. ҳоло инсонҳое ки дар Русияю Қазоқистону дигар ҷоҳо гаштанд, чӣ мушкилӣ доранд дар Тоҷикистон наздикони онҳо? ин ҷавонмардо бехабар ҳастанд. барои чӣ бехабар ҳастанд? барои он ки метарсанд онҳо ки ин сирҳои бадбахтиро ошкор кунанд, модаро, хоҳаро, духтаро. ба ҳамин хотир ҳоле ки мо фурсат дорем ин тӯдаи авбошро рафта кӯзу дум монем, сарзаминро аз таги дасти инҳо раҳо кунем. ҳамватанони азиз, агар ин хел рафтан гирад, валлоҳи биллоҳи таллоҳи ку шумо бадбахттарин миллат, сархамтарин миллат, шармандатарин миллат дар рӯи ҷаҳон аллакай шудед, боз бештар мешавед. худаш шавҳари беникоҳаш биромад ошкор кард ки ин бо автомат вориди Душанбе шуд. чаро то имрӯза шумо мо мегуфтем бовар намекардем? имрӯз аз забони Путин шунидем ки Путин чӣ гуфт? ин террористи тоҷиккуши ҳаромзодая. ҳоле кам бовар намекунедтон? ҳоле кам мехоҳем ки боқимонда духтаротону хештаборотон таҷовуз шавад? шумо чӣ хел миллатем? шумо чӣ хел боз мегӯем ки мо рӯйдакӣ дорем, мо фирдавсӣ дорем? агар рӯйдакию фирдавсию лоиқ шеъраи дигарро зинда мебуданд, барои мо туф мекарданд ки ин чӣ хел миллат аст гуфта. бояд мо ин тӯдаи авбошро дигар нагузорем ки инҳо ҳукмронӣ кунанду инҳо моро зулм кунанд. бояд мо инҳоро сарнагун созем. ҳамватанони азиз, бояд мо як зиндагӣ ҳалол барпо кунем. субҳоналлоҳ. то кая сархамӣ, то кая тарсончакӣ, то кая буздилӣ? субҳоналлоҳ. чаро шумо метарсем? имрӯз бо вадамёт мезананд, духтарои гурҷистонӣ меғалтанд, меафтанд, бо мехезанд муқобили
پلیس گپ میزنن، راستا میستن، از حق و حلالشان طلب میکنن. امروز جوانمردای توجیک رفته شرم نکرده در انگلیای دیگر و دیگر جاها پیاز چینی با مادر و خواهر توجیک دعوت دارم. مردنتان به از بیناموس و به شرفا و وطن برگردین. تا که غلامی میکنی؟ 35 سال غلام بودی، کجای آباد کردگی با امروز مادرای دعوت میکنی که پیاز چینی بیاین. هموطنان عزیز، انشاءالله الرحمن پیروزی نزدیک است. یگان ظالم باقی نمانده است. انشاءالله روز سرنگونی امام علی شیطان با گرد و اطرافش خیلی نزدیک است. بیدار شویتان، در حق ما دعا گویتان. انشاءالله پیروزی نزدیک است. السلام علیکم و